дар навбаи ду чеҳраи олами ММА-ро ба ҳам оварда нест ва аз рӯзе ки ин хабар расонаӣ шуд, он мисли вирус дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид ва ҳамагон чунин менависанд, ки чӣ гуна ин ду нафар ба ҳам меоянд дар сурате ки онҳо на танҳо рақиби дарунӣ ҳашкунҷа, балки душмани ашадӣ дар зиндагӣ ҳастанд. Шон Стрикленд бар муқобили Ҳамзат Шимаев. дар ҳақиқат Шон Стрикленд ҳамарӯза дар сомонаҳои иҷтимоӣ фаъол аст ва ӯ навиштаҷотҳои хеле хубро барои Ҳамзат Шимаев раво мебинад. аз Ҳамзат Шимаев суол мекунанд, ки рост аст, ки Шон Стрикленд греплинги хуб дорад, вале ӯ чунин посух мегардонад, ки мо бо ӯ дар як толор тамрин кардем ва ман борҳо ӯро дар партер яъне шикаст додам ва ҳатто тавонистам, ки ӯро буғӣ кунам, ӯ аз ӯ рафтааст. вале назари банда чунин аст, ки ин рақобат аст, UFC атмосфераи дигар аст ва Шон Стрикленд албатта барои Ҳамзат Шимаев рақиби хеле мушкил аст ва ӯ метавонад, ки мушкилиҳои зиёдеро барои ҳангоми рақобат кардан барои Ҳамзат Шимаев оварда бошад. чун ба набарди охирони Шон Стрикленд назар афканем, чӣ гуна ӯ як характери варзишӣ нишон дод ва тавонист, ки рақиби мексикоӣ, ки ӯ 8 маротиба пайҳам дар UFC яъне бебохт пирӯзиҳои худро истиқбол мегирифт ва Шон Стрикленд ба ӯ нуқта гузошт ва тавонист ин рақиби мексикоӣ худро шикаст бидиҳад ва рақиби навбатии ӯ Ҳамзат Шимаев интихоб гардид. акнун рақобат хеле рақобати принсипиалӣ аст, чаро ки ҳардуи онҳо, чун дар боло гуфтем, рақиби на танҳо дарунӣ ҳашкунҷа, балки рақиби ашадӣ дар зиндагӣ ҳастанд. акнун як савол ба миён меояд, ки дар сурати бохт ва пирӯзии ҳарду варзишгар, кадоме аз онҳо аввалин шуда дасти мардакиро ба сӯи якдигар равона мекунанд, Шон Стрикленд ва ё ки Ҳамзат Шимаев. ва барои ин ҳама маълум гаштан танҳо вақт лозим меояд, ки мо шоҳиди ин дидор гардем ва шумо низ ҳақ доред, ки зери ин видео фикру ақидаҳои худро навишта карда бошед, ки кадоме аз варзишгар ғолиб меояд ва кадоме аз онҳо аввалин шуда дасти мардиро сӯи ҳамдигар равона мекунанд.